рӯз ба хайр дӯстону ҳаводорони варзиши рақами 1 ва дастаи муваффақи он Барселона. Ла Лигаи Испания ҳафтаи оянда оғоз мешавад. Барселона пеш аз он охирин бозии санҷишии худро баргузор кард. ҷоми Гампер мусобиқаи дӯстонае мебошад, ки аз ҷониби дастаи Барселона дар моҳи август баргузор мешавад. Номи он ба панҷкарата президент ва асосгузори Барса гузошта шудааст ва қадимтарин мусобиқаи дӯстона ба ҳисоб меравад. Рақиби имсола Пумас интихоб шуда буд, ки ба пойтахти Каталония аз Мексика омад. Пумас дар чемпионати Мексика баромад мекунад, аммо чандон муваффақ нест. Дар тобистон дастаро Дани Алвеси 39 сола, ки мавсими гузаштаро дар Барселона гузаронида буд, пур кард. Ва дишаб ӯ бар зидди клубе бозӣ кард, ки бо он дар карьераи худ бештари ҷомҳоро ба даст овардааст. 83 000 мухлисон ба хотири эҳтиромаш каф кӯбида пешвоз гирифтанаш. Аз ҷониби Барса низ ба ӯ тӯҳфаи хотирмон тақдим карда шуд. дӯстон, футболи калон баргашт. Аллакай чанд бозиҳои хотирмон барои мухлисон гузаштанд ва бозиҳои ҷолибе дар пеш моро интизор аст. Аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода бурда ҷолибиятро зиёд гардонед. Он ҷо шуморо коэффициентҳои баланд бо бонусҳои гуногун интизоранд. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди барсатиҷи. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Тактикаи бозии доиршуда 4-3-3 буда хосияти ҳуҷумӣ дошт. Ҳайати асосии дастаи каталонӣ пеш аз шурӯи бозӣ чунин буд. Дарвозабон сутуни устувори даста Тер Штеген, ҳимоятгарон Балде дар канори чап, Араухо ва Гарсия дар марказ, Роберто дар канори рост. Дар хати ним ҳимоя Педри ва Гави дар ду канор, Бускетс бошад дар марказ. Дар ҳуҷум бошад Дембеле дар канори рост, Левандовски дар марказ ва Рафиня дар канори чапи майдон ҷойгир буданд. Хуб, меравем ба рафти бозӣ. Дастаи рақиб на чандон қавӣ буд, қабул мекунем. Вале бовар кунед, ҳама мухлисон аз тамошои ин бозӣ ҳаловат бурданд. Ба Левандовски рақами дӯстдоштаашро доданд ва ӯ дар аввалин бозиаш дар Камп Nou бозиеро нишон дод, ки ҳама аз ӯ дидан мехостанд. Аллакай дар дақиқаҳои аввали бозӣ ҳамлаи хубе бо партофти Педри туп ба Левандовски рафта расид. Ӯ дарвозабонро фиреб карду бо зарбаи дақиқ ҳисоби бозиро кушод ва голи якуми худро дар Барса ба қайд гирифт. Танҳо 2 дақиқа баъд Роберт қарзи худро ба Педри баргардонд. Педри аз паси зебои Левандовски истифода бурд ва бо ҳамон шакли худаш голи дуюми дидорро ба самар расонид. Дар дақиқаи 10 мо шоҳиди якдигарфаҳмии хуби Усмон Дембеле ва Рафиня шудем. Бинед, ки чӣ тавр Рафиня рафти бозиро дарк мекунад ва партов ба Дембеле мекунад. Дембеле аз фурсат ба хубӣ истифода мебарад ва ба кунҷи рости дарвоза зарба мезанад. Гол ва ҳисоб 3-0. Лаҷоми бозӣ дар дасти бачаҳои Хави. Фаъолона дар ҳуҷум ҳамроҳшавии хати нимҳимоя ва ҳуҷумҳои хатарнок. Чӣ бозии олиҷаноберо манзури мухлисон карданд. Педри сеҳркор бо Левандовски ҷуфти хубе шуданд ва дар ҷаримагоҳи рақиб монанди магнит якдигарро ёфта партов мекарданд. Марҳамат, бинед, ки паси Гарсияро Левандовски чӣ тавр ба Педри равон мекунад. гӯё дар пушти сараш ҳам чашм дошта бошад. Педри бехато дақиқ зарба ба дарвоза мезанад ва дублро ба номаш сабт мекунад. Росташро гӯям аз гол дида асист зеботар буд. қисми аввали бозӣ бо ҳамин голҳои диданӣ ба анҷом расид. Дар нимаи дуюми дидор бозингарони нав ба майдон баромаданд. бояд қайд кунем, ки Жул Кунде дар ин бозӣ дебюти худро ба қайд гирифт. Агар дар қисми аввал Педри бозиро пеш мебурд, дар нимаи дуюм ин гуна бозингарон дуто шуданд. Бозии ҳам Кесе ва ҳам Де Йонг шоистаи аҳсан буданд. Кесе дар бозии Барса таъсири мусбит доштанашро чанд маротиба исбот кард. Ин навбат низ бо азиз ба Обамянг дар протокол номи худро навист. Обамянг дар дақиқаи 49 аз канори рост хуб кушода шуда голи панҷуми дастаро ба самар расонид. Шояд савол диҳед, ки наход ҳамин қадар дастаи рақиб суст буд, ки монанди ҳайкал меистоду Барса голзанӣ мекард. Не, албатта рақиб низ ҳамлаҳои хатарнок дошт, вале он ҷо Пена нақши муҳим бозид ва исбот кард, ки не то ҳам равад боке нест. ҷои ӯро ба хубӣ иваз карда метавонад. Де Йонг бо ҳунаре, ки дирӯз нишон дод, нархи худро шояд каме боло бурд. Ӯ низ дар дақиқаи 84 голро ба номаш сабт карду ҳисоби бозӣ чанд шуд? 6-0 ба фоидаи Барселона. ҳамин тавр Барселона бо Хави аввалин ҷоми худро ба даст овард. медонам боз дар байни тамошобинон нафароне пайдо мешаванд, ки худро эксперти футбол мегиранд ва ба танқид кардан идома медиҳанд. ҳар чӣ набошад, бо рӯҳияи хуб оғоз кардани мавсим ба фоидаи кор мешавад. ин оғози кор аст. шикори Барса акнун шурӯъ мешавад. беҳтарин бозингари дидор Левандовски шуд ва фикр намекунам касе ба ин норозӣ бошад. ба хотири эҳтиром ба ҳама корҳое, ки Алвес дар Барса кардааст, ҷоми мусобиқаро Серхио Бускетс бо Дани Алвес бардоштанд. ташаккур ба ҳамаш, Дани. ба ту барор хоҳонем. ягон бор шунидаед, ки таърих такрор мешавад. агар ба ин чиз розӣ бошед, аз ҳозир метавонед ба требли Барса шарт кунед. бори охире, ки Барса дар ҷоми Гампер 6 гол зада буд, он сол даста требл анҷом дод.
соли 2014 буд ва рақиб мисли дирӯза дастаи мексикоии Леон буд. Агар ин чизам шуморо хайрон накарда бошад, бинед ки дар он бозӣ Месси дар дақиқаи сеюм гол зада буд. Дирӯз бошад Левандовски ин корро кард. Хайр чӣ хел? Қоил шудед акнун? Акай хави бозии дирӯзаро чунин шаҳр дод. Мо пеш аз оғози мавсим дар ҳолати хуб қарор дорем ва бозиҳои санҷишӣ анҷом додем. Ман вариантҳои зиёде дорам ки ин хурсандам мекунад. Рақобат барои ҳайати асосии дастаро боз қавитар мекунад. Ба ҳар ҳол баъзе чизҳое ҳастанд ки мо бояд болои худ кор кунем. дӯстон, мо ба хави бовар мекунем ва барои мавсими нав ба даста барор хоҳонем. Ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. То хабарҳои баъдӣ тансиҳат бимонед.